Бародар, аз кадомеда ки шир дар коре, чака дар коре, бия, бепулай. Кадоме ки бига, ки чандум гусалаям говай, анами гусалара тӯҳфаш мекунем. Бародарои азиз, иҷа як ҷаҳони хича дорада. Анами заргӯши фландер барои худ падаркай теска. Хитон бинен, ко чанд кило мебуроя. Ин биқа. Алло, чо карди, Шердӣ? Идрис, ойлам бухӯр. Акаҷонои ман, и бародари мо Идрис айфонам дора, компютерам дора, кондиционериш кор кесай, тамоми шароитҳоро дора, немҷа шиштай бекор. Ман бошим чи ба як телефон ба барномаи пакетопшн рӯзи дуроз пул кор кардесам. Чӣ хел? Ҳозир мегум чӣ хели. Ина иш аксиёй, ина ёш боша, боло рафтана, поён рафтана нишон метаҳад. Кнопкаи савзак боша болоравиай, кнопкаи сирхак боша поёнравӣ. Ҳозир ман сделка мекунам, тамошо кун. Акаҷонои ма, инаи 10 доллара мегирем, 20 доллар мекунем ва иҷа мебинем, ку боло рафтисай ё поён. Ина дидем, поён рафтисай. Биё, 20 доллара мо дар поёнравиш мемонем. Инами сирхака меҷиқем, поёнравишда мемонем. Поён рафт. Бародари азиз, дидем, 20 доллар 36 доллар шид. Барои ин чӣ хемаи кора накунам, ҳаракат кунем. Ина ман фаҳмидем, ки сирхакаш поёнравӣ будай, савзакаш болоравӣ. Кабутакаш чия? И кабутакаш, Идрисҷон, и искусственный интеллект мегӯяра. И айтани ту худаш интихоб мекуна, ё болоравӣ, ё поёнравӣ. Мақсад да азоб намекашӣ. Ина биё, як бор месанҷем ва мебинем, ки чӣ мешавад. Як, ду, се. Зад ина, ваҳ, нигоҳ, 71 доллар зад. Ана ҳамаи чиш фаҳмо, мо чӣ хел регистрация кунем? Регистрация кардан шама чанд бор фаҳмондагием, осонай. Промокоди моро истифода барен, шердили 100, ва аякум депозит 100% бонус ба даст гирем. Салому алайкум, мухлисои меҳрубон, бародарои азиз. Хеле буд фермачара навор кардагӣ набудем. Чанд бародаро хоҳиш карданд, ки Наимҷон, як фермачара навор ки. Боз як навор мекунем, бениҳоят навори хубай. Буқора нишон метиҳем, говои ширтера, кафтарора, дигар паррандаора, ҳама бисёр навор, навори хуб меша. Кавгора, заргӯшора ҳай тамошо кунен, истироҳат кунен. Рафтем. Дӯстои азизи ман, инимҷа буқои маҳаллии худмонай, як шаш сар буқа бастагием, як моҳ зиёдтар шид, ем хӯрдестанд. Ҳайна тамошо кунен, ине тараф шинаи буқочаҳо. Бародарои ҷони ма, ки бошем, буқои маҳаллии худмонанд. Ҳай баъзан одамо ёро карпат мегӯянд ё швед мегӯянд. Барои ман ё буқои ҳами тоҷикии худмонай. Ина ӯ як буқа, и дуюмаш, инаи сеюмаш, анаи сиёш қариб ки тайёр шудагиай. Анаи ҳамашон буқои маҳаллиҳои худмонанд. Бародарои азиз, ё саҳар бега баъзанаш 6 килоӣ хӯрдесанд, баъзанаш 7 килоӣ, 3,5 кило саҳар, 3,5 кило бега, баъзанаш 3 кило саҳар, 3 кило бега. Хулас гап, инем хеле буқои хушрӯ хушрӯанд, фарбе шаванд. Хайр, бо иншалло ки ба фурӯш мегзоремшон. Ана мегзарем, бародарои, аз он тараф мерем, говои ширтеи симентал, хай симентал тараф дадорам, ҳамаша алам нишон медам. Бародарои азизи ман, анаи буқа грейпфорд қати симентал гибритай. Оли дандони гусалагиш ғалидагӣ нест. Хитон бинен, ко чанд кило мебуроя. Ин буқа хеле шид хӯрдесай. Анаи гови ширтемоне, бародарои азиз, симентал. Агар ягон каза дар корам боша, мефурӯшемша. Инаи гови симентал май. Дӯстои азизи ман, иҷа дутаега гов дорум. Говои маҳаллии худмона. Ё говои маҳаллии худмон широи хуб метаҳанд. Ина яктеш. Фикр мекунем, ки ӯ дигариша аксарият мухлисои мо мешиносанд. Ин гови маҳаллии худмонаи сиёҳ. Баъзан одамо ёра мечи карпат мегану, ман ҳамин тоҷикишон мегӯм. Барои мара ям говои тоҷикии худмонае. Ана ус мерем бо майда майда. Ана гова гусалаш да ус нишонтон метавон, бародарои азиз. Ана гова кадоме бага, ки чандум гусалаша зоид, ҳамун гусалаша падарка мекунам ҳамун мухлисда. Ҳозир гусалаша нишон метавам. Мерем дар охонае. Дӯстои азизи ма, анаму гове ки нишон додум, инами гусалашай. Кадоме ки бага, ки ҳами чандум гусалаи ҳамун говай, анами гусалара тӯҳфаш мекунем. Анаму гови маҳаллии хумон, падари гусала чорнапиёз буд. Бисёр буқаи буз балаи хушрӯ буд. Инам хеле гусалаи ғинаҷинчай, ғинаҷинча. Ана гӯсфандои ҳисории худмон. 8 донай, ям зеби фермачаанд. Гӯсфанда хона да нигоҳ кунӣ, бениҳоят қинае, бародарои азизу, неки барои бо истироҳате гӯсфанда хона бо хубай. Як ривоятае, ки гӯсфанд доимо ба зикр будай. Ба он хотир бобом насиҳат мекард, ки ҳама вақт гӯсфанд дар хона биги, бачаам. Не, гӯсфанди мара фикр дорад. Кавгом ҳамҷо чириқ чириқ кесам. Шавани боша, бо як кавгора нишон диҳем. Ина кавгота нишон метем, гуфтем наимҷо ина кавгои ма. Соат 10 шавай, ба фикрам. Мастанд, чириқ чириқ доранд. Таки нахондесану. Я 4 дона кавг дорум. Ҳамашон кавгои масти ҷангиянд. Бародарои азиз, ана заргӯшҳоро нишон метавам. Белгитски фландеро. Ана. Всё заргӯшҳои хубае. Кадомеда дар корай биин. Ина бинед. Ина поён шуда бо сафедошай. Ина. Оша резондай. Эй, бача, кормушам резондай куи. Ҷангарай да, нарай нар. Ин гӯсфандора бинед. Ағаз кесан. Э! Ина заргӯшҳо тамошо кунен, истироҳат кунен. Заргӯш ҳозираш да камтар дорем, оне ки ҳамашон зотошон белгитски фландеранд. Сафедои гӯшошон дароз дуроз. Ҳама елчода ин ҷиҳаташ ин бологиш бо зоида бибин, чанд та зоида бештарш ки. Бародарои азиз, навормон дар шавай. Ҳозир соат 10 шавай. Я ду дона бабочка ҳам дорум, бародари азиз. Неҷа ду тайга бабочка. Ина бабочкаҳоро бинед. 3 моҳа аноли. Заргӯши бабочкаам бисёр мухлис дорад, дӯстои азизи ман. Бародарои азиз, иҷа як ҷаҳони хича дорад, а папугайо, канареко, бо чанд намуди папугайо дорам. Ҳозир ҳамаша номошона номбар мекунам, як бор тамошо кунед. Хемиёи истироҳат мекунем, овозоро бин. Дӯстои азизи ман, ин намуд папугайёро номаш карела, ими шохдоро. Ана, дӯстои ман, ки бошед, ана ис миразлучка. Инҷа айни папугайёи валлеси бисёртар меянд. Масала, ду дона, ду дона паракеса. Нигоҳ кунед, дидесим, ҳамашон ду дона, ду дона паракеса. Яха комеда барои фарзандо, кӯдакҳо дар кор боша, намефурӯшиму тӯҳфа мекунем. Ана қафаса бинед, ана қафаса нишон бидед. Ана инҷа ҳама канарикҳоа, канарикҳои мехондагӣ. Чаро ба чӣ хотир дар хона монда шуд? Берун камтарак хунукай, дар хунукиё дар мембурад. Бародарои кафтарбози ма, инаи чиниёанд. Ёро овардум, дар қафас, дар ҳами фермача ҷошон кардам, ки гуфта будам ку моҳи Рамазон да биен, туҳфатон мекунам. Инем қадар чиниёи мепаридагӣ барои шумо тайёр истодаги. Ина болода бо жуко. Шавай камтар съёмка ториктараю, яки кафтарбозда рӯшанаи. Ина жукоам ҳамҷо омодаанд. Аз қафас шабоя берун як бор нигоҳ кунед. Ина, бародарои ман, шава инҷа хованд. Як ду рӯз пас биен, кафтаротона барем. Бародарои азиз, анаи хӯроке ки мо буқода хати говои ширте метем, инҷа кунҷорай, орди ҷавай, орди маккаиай, баъд сабусай. Чор намуд хӯрока дар якҷоягӣ аралаш кардагим, дар наво метем. Бо камкам ҳами каҳам қуш мекунем, ба хотире ки ордиш бисёрай, дилшона назанад. Дӯстои азизи ман, ин навори имрӯзаи мо буд. Нимҷа номро ман мемонам. Кадоме ки ягон ҳамкорӣ карданӣ боша, марҳамат, алоқа бурен. Иншоалло ки рӯзои наздик ай Беларусия, Қазоқистон буқову говои симентал оварданием. Кадоме ки мехоҳад дар тиҷорати мо шарик шавам, марҳамат, иншоалло ки маслиҳат мекунем, ҳамкорӣ мекунем. Ҳамада барори кор, Худованд нигаҳбонтон. Ягон хизмат чид, бинависен, занг бизанед.